дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. мулоқоти навбатии ҳамраисони ҳайатҳои ҳукуматии ҷумҳурияи тоҷикистон ва қирғизистон. наҷоти 65 шаҳрванди тоҷикистон аз сардид дар роҳи қазоқистон. вилояти суғд метавонад дар бунёди корхонаҳои коркарди пахта, мева ва сабзавот бо шарикони рушд ҳамкорӣ намояд. соли 2023 беш аз 2800 иншооти ҷашнӣ ба истифода дода шуд. ҷамоати деҳоти саразм ҷоизадори озмуни вилоятӣ гардид. дар бодканди ҷумҳурии қирғизистон мулоқоти ҳамраисони ҳайатҳои ҳукумати тоҷикистон ва қирғизистон оид ба делимитатсия ва демаркатсияи хатти сарҳади давлатии кишварҳо Саймомин Ятимов ва Қамчибек Ташиев баргузор гардид. дар ин хусус ба хабаргузори Ховар бо такя ба Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон иттилоъ доданд. зимни мулоқот роҳбарони ҳайатҳои ҳукуматии Тоҷикистон ва Қирғизистон муҳокимаи масъалаи делимитатсияи хатти сарҳади давлатии Тоҷикистон ва Қирғизистонро дар қитъаҳои боқимонда идома дода ҷиҳати боз ҳам фаъол гардонидани гуфтушунидҳои гурӯҳҳои кории ҳайатҳои ҳукуматиҳо оид ба делимитатсия ва демаркатсияи хатти сарҳади давлатии Тоҷикистон ва Қирғизистон супоришҳои мушаххас доданд, менависад манбаъ. таъкид мешавад ки мулоқот дар фазои дӯстӣ ва ҳамдигарфаҳмӣ баргузор гардид. мақомоти Қазоқистон шаби 13 ба 14 январи соли равон дар вилояти Оқмола 65 шаҳрванди Тоҷикистон аз ҷумла як кӯдаки 10 сола ва 14 занро ки автобусашон дар ними роҳ вайрон шуда буд, аз сардӣ наҷот доданд. дар ин бора телеграм-канали полисияи Қазоқистон Полисия КС хабар додааст. манбаъ мегӯяд автобуси ҳомили шаҳрвандони Тоҷикистон ки аз шаҳри Сургут ба Тоҷикистон роҳсипор буд, ба иллати кафидани лӯлаи ҳавояш вайрон шудааст. муҳоҷиронро дар ҳоле аз ними роҳ берун оварданд ки ҳаво шабона дар ин минтақа то тарҳ 26 дараҷа сард шуда, ҳаракати нақлиёт ба далели сардӣ расман манъ карда шудааст. шаҳрвандони Тоҷикистон то боз шудани роҳ ва барқарор шудани равоо дар ҷои гарм мемонанд. хабар медиҳад Азия плюс. имконияти истифода нашуда ҳанӯз хеле зиёд буда вилояти суғд метавонад дар бунёди корхонаҳои нав, коркарди пахта ва истеҳсоли маҳсулоти ниҳоӣ, коркарди мева ва сабзавот, коркарди пашму пӯст, саноати дорусозӣ ва металлургия бо шарикони рушд ҳамкорӣ намояд. дар ин хусус зимни вохӯрӣ раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода бо гурӯҳи соҳибкорон аз Федератсияи Русия ки дар вилоят қарор доранд иттилоъ дода шуд. дар мулоқот ки бо иштироки намояндаи Палатаи савдо ва саноати Федератсияи Русия дар Тоҷикистон Бобоҷон Шарифов, роҳбарони ширкатҳои истеҳсолии Федератсияи Русия Шариф Абдуллоев, Алим Долаев, Владимир Маркин, Юрий Комаровский, Валерий Клупов доир шуд, масъалаи таҳкими ҳамкории иқтисодӣ мавриди таваҷҷӯҳ қарор гирифт. таъкид гардид ки доираҳои тиҷоратии вилояти суғд бо шарикон аз Федератсияи Россия ҳамкории мутақобилан судманд дошта, якчанд лоиҳаҳои муштарак амалӣ намуданд. меҳмонон ҳадафи сафарро шиносоӣ бо вазъи иқтисодиёти вилоят ва амалӣ намудани ҳамкорӣ арзёбӣ карда барои таҳкими робитаҳои иқтисодӣ изҳори омодагӣ намуданд. хабар медиҳад Амид Ховар. طبق نقشه پیشبینی گردیده در ولایت سوخت تا جشن 35مین سالگرد استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان 12,000 انشاءات تعییناتی استحصالی و اجتماعی بنیاد و تعمیر و ازنوسازی کرده می شوند. در سال گذشته در شهر و ناحیه‌های ولایت 2778 انشاءات آماده گردیده نقشه سالانه 116% تامین گردید. از آغاز معرکه آمادگی به جشن فرخنده ملت نزدیک 5000 انشاءات تعییناتی استحصالی و اجتماعی بنیاد و موارد تجدید و ترمیم قرار گرفته بنیادکاری‌ها ادامه دارد. در جنبه‌بندی آزمونی بهترین شهر و ناحیه شهرک و دهات دهه محل اهالی نشین و خانه استقامتی در ولایت سوخت در سال 2023 در بخش دهاتی بهترین جماعت دهاتی سرازمی شهر پنجکن سزاوار جای دوم دانسته شد. با جایزه‌داری آزمون رئیس ولایت سوخت رجب‌بای احمدزاده و معاون سروزیر جمهوری تاجیکستان سلیمان زیازاده دیپلم و تحفه پولی را سپرده تبریک نمودند. در موج برنامه اطلاعاتی خبر